Дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. Дӯстони азиз, ман чӣ хеле ки медонед, кор дар ширкати Атомӣ хеле осонае, агар шумо ба командаи мо биёед. Дӯстони азиз, агар шумо ба командаи мо биёед, дар хона шишта, анамихе чой нӯшида, 15 дақиқа вақтона сарф мекунед ва беҳтарин командада, беҳтарин инсонҳо, мо худмона таъриф кардастем, ҳамкорӣ мекунем қати мо. Яъне, дӯстони азиз, чӣ кор кардан дар кор? Барои кор дар ширкати Атомӣ регистрация шудан дар кор якум ва дар 200 сомон дар 6 моҳ харид кардан дар кор. Агар рӯзи моҳи март бошад, то сентябра шумо дилхоҳ вақт мехоҳед, хариди якумтона мекунед. Шарт нест, ки ҳамин рӯз регистрация шуда, ин моҳ тез харид, ки каталог нав мешавад. Хеле гап нест, каталог ҳеҷ вақт алиш намешавад, нархҳо ҳеҷ вақт на баланд мешаванд, на поён, стабильно як хел меравад. Валекин маошҳои беҳад баланд дорад. Ҳозир ма шумо нишон медиҳем, ки ҳар ҳафта зиёдаи 50 000 рубл мода фақат